лоиҳаи мазкур бо ҳамдастии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд амалӣ мешавад. Сарпарасти кулли лоиҳа ширкати Тисел. Являясь европейской компанией и уважая местные традиции, мы относимся серьезно к вашему бизнесу, независимо от его размера. Вы работаете на себя, мы ценим вас и ваше дело. Мы создаем большие возможности для малого бизнеса. Тисел предоставляет надежную связь, посекундную тарификацию, абсолютно бесплатную связь внутри корпоративной группы. Раньше открытие корпоративной группы было делом хлопотным, но с Тисел все меняется к лучшему. Теперь вы можете легко создать корпоративную группу и также легко включать в нее своих сотрудников и партнеров по бизнесу. К вашим услугам индивидуальное обслуживание и отдельная справочная служба. Все больше успешных людей выбирают выгодные корпоративные предложения от Тисел. Присоединяйтесь. Тисел. Выгодней, чем когда-либо. иштирокчиёни лоиҳаи комёбӣ зина ба зина фаъолияти соҳибкории худро оғоз карда истоданд. Дар ҳафтаномаи гузашта мо оид ба оғози фаъолияти Неъматуллаева Светлана ва Гулбаҳор Эргашева маълумоти мухтасар дода будем. Дар ҳамин ҳол аз оғози лоиҳаи комёбӣ наздик 14 ҳафта сипарӣ гашт. Ин навбат мо тасмим гирифтем оид ба ҳаёти шахсии иштирокчиёни лоиҳа маълумот диҳем, яъне онҳо берун аз лоиҳаи комёбӣ бо чӣ кор машғуланд, оилаи онҳо чӣ гуна аст ва умуман аз ҳаёти шахсии онҳо аз наздик шинос гаштем. Аҳмадҷон Маҳмудов 3 сол инҷониб оиладор аст. ҳамсари ӯ Саодатхон Маҳмудов мебошад. Ба гуфти Аҳмадҷон ва ҳамсараш, оилаи онҳо яке аз оилаҳои хушбахттарин аст, зеро тинҷу иттифоқ бо ҳам зиндагӣ доранд. ҳамсари Аҳмадҷон дар яке аз мактабҳои шинохташудаи шаҳр ба ҳайси омӯзгор фаъолият мебарад. Инчунин модари Аҳмадҷон низ омӯзгор ҳастанд. Гуфтан мумкин аст, ки оилаи онҳо оилаи зиёӣ низ аст. имрӯз мо хостем дар бораи оилаи яке аз иштирокчии лоиҳаи комёбӣ Аҳмадҷон Маҳмудов бароятон маълумот диҳем. аввало хушомадед дар гоҳи мо. ман ин одам ҳамсари ман Саодатхон хеле келини шаҳрмаи мане инҷониб мана чанқада аллакай 3 сол шуд ки қити вай зиндагӣ када истодем. мана ми хонава чанқас мо мӯлдемо гафаросташ дадом бувам уком келинаш ҷанчаҳо бо якта укои хурди май писар. мо оилаи худаш 5 та фарзанд, якта оили калон. хоҳаронашон ҳаянд. хоҳарони он касро ман чун хоҳари худ меҳисобам, чунки мананда хоҳарам нест аст. зеро дар як оила ман ҳамаи хоҳару бародарони ҳамсарамро ман хоҳару бародарони худам меҳисобам. шавҳарам ҳам нағз муҳаббат дӯст медорам, ғамхор нағз. Аҳмадҷон Маҳмудов соҳиби ҳамсар, падар, модар, 2 хоҳар ва 1 додар мебошад. ана дар чунин муҳит имрӯз онҳо зиндагӣ мекунанд. ба ҷавонии худ нигоҳ накарда Аҳмадҷон мекӯшад ҳаёти худро ба тарафи мусбеҳ ҳарчи бештар равона кунад, то ин ки дар оянда ба муваффақиятҳои боз ҳам назаррас ноил гардад. ман по жизни ҳамин хел ки ягон цел гифтам то охираша мебарамде любым путём. гуфта метавонед ки ягон мақсад гузошта ҳамон ба ҳаракат када кӯшиш када расида. мисол оварда мисол ада метавонам ки то што мо хонадон нав хонадон шудагӣ монда ино мегуфтам ман фақат шаҳри амрико мерам. ман на шаҳри амрико рафтаомдам. не қити ман ҳамроҳи ман не. ман ҳамин метавонам ки то што ягонта чиз ба цели монад ҳамин ба бар мекунам. мо шуморо дастгирӣ менамоем. мо дар амалӣ гаштани нақшаҳо ва орзуҳои шумо саҳмгузор ҳастем. ҳангоме ки ба шумо ёрӣ, таҷриба, маслиҳат лозим аст, ҳангоме ки шумо дар бораи мақсадҳои ҳозира ва ояндаатон фикр мекунед, мо ҳамеша барои пешрафти мақсадҳои шумо шод ҳастем. Арванд, дастгирии мо, дастоварди шумо. вохӯрии мо на танҳо бо оилаи аъзоёни комёбӣ, балки бо достони онҳо низ ҷараён гирифт. Муҳиддинов Умед, иштирокчии дигари лоиҳа, айни замон ғайр аз аъзо буданаш ба лоиҳаи комёбӣ наворбардори касбӣ низ ҳаст. ӯ нисбат ба зиндагӣ ва муомилоти пул фикр ва ақидаҳои худро дорад. мегуфтед ки барои чӣ шумо касби соҳибкориро пеш карда истодед, интихоб карда истодед? якумаш ин ки
ҳама вақт шумо аз ҳеҷ ки вобаста нест. масалан маоша пойда намешинед. соҳибкорӣ ин бисёр як ваи равияи нағз барои пешравии ҳамин вай давлати диёри мо. масалан чӣ қадр ки соҳибкорон мӯл шаванд, ҳама қадр давлат тараққӣ меёбад. масалан гирем онҳое ҳастанд ки масалан дар муассисаҳои давлатӣ кор мекунанд. масалан онҳо чӣ хел фаъолият мебаранд, маошашонро пойда меистанд сари вақт, сари ҳар моҳ фалон рӯз маош мегиранд. соҳибкор чӣ? соҳибкор пулаш ҳама вақт аз они худаш коргар дорад. умуман мехоҳад кор мекунад, намехоҳад кор намекунад. муассисаҳои давлатӣ ин хел кор карда намешавад. рӯзи якшанбе шумо одих метиҳанд, мондагиш бе шумо фақат коранде, аз пагоҳӣ мехезид, ба кор меред, боз бегоҳӣ боз бармегаред. барои ҳамин соҳибкорӣ ҳозир ваи нағз. ман умуман соҳибкориро бисёр дӯст медорам. мехоҳам ки ҳамин соҳибкорӣ пешрав шавам. дар худам мақсад гузоштагӣ ҳастам. одами бемақсад не, мақсад умуман шунаш закон. ҳамин дар зиндагӣ пул чӣ аҳамият дорад? пул аҳамияти бисёр калон дорад. аз хурдӣ агар ки мешуд дар мактабҳо як фанни пула гузаранд. чӣ хеле ки дар амрико ҳаст, дар онҳо қонуни пула мефаҳмонанд. дар бачаҳо мегӯянд ки мана капилка ин пула ғум кун, як рӯз ҳамун тӯ даҳкор мешавад, ягон чиз мехарӣ. азбаски мо дар ҳамин хурдӣ ёд додагӣ нест. лекин бо мурури замон ман гуфтам ки ин чиз нақш шуда мебаровад. лекин забрумасалҳо ҳаст. масалан аз бобо калонҳо мондагӣ, аз модар калонҳо мондагӣ ҳастанд. гапҳо ҳаст ки масалан дар бори пул умуман мӯл ҳаст. забрумасал масалан ман ин гапам мисоли оддӣ, пул бошад ҷангалда шӯрбо мегӯяд. масалан тӯрими ҳамин аки мондагӣ аз бобо калон мена китоба нестиги не, ягон Эйнштейн бурадагӣ не, гонта энциклопедия масалан. ин шӯхӣ нест, яхони ман ханда клосски не. умуман ҳамин забрумасалҳое ки дар бори пул ҳаст, ина бобо калон мегуфтаги мо. ина ягон кас дарс умуман дода намеша. барои ҳамин ҳозир дар амрико, дар олмон, дар дигар ҷоҳо мана шабакаи интернет ҳаст. агар дар ноҳияи дигар қонуни пул ҳаст. роберт киясаки, наполеон хил ё ҳамаш қонуни пула гуфта гузаштааст ки манахе пул манахе кунтон коре пул манахе мебиёд гуфта. лекин мақсади ин гап хел не. масалан ки пул умуман любой кора ҳал мекунад не. пул аҳамияти калон дорад. бе пул масалан одам вайка наметавонад. ягон рафта магазин ба ягон чиз харидан наметавонед, масалан пул набошад. лекин барои пул умуман апши пул давидан накор не. ҳамихе кардан накор ки пул шумо хизмат кунад. шумо пулба не. хуб мегуфтед ки шумо дар зиндагӣ чӣ гуна инсон? одами хушчахчах, хушмуомила, ягон бор дили якса намеранҷондагӣ. умуман ҳаёти шахсӣ ва ҳаёти оилавии шумо чӣ гуна аст? ман ҳаёти худамро хушбахт меҳисобам. ман бисёр одами хушбахт ҳастам. ман як фарзанди писар дорам ва духтар дорам. худо аз ҳад душам расонд. худоро шукр мекунам. падар модар дорам, хоҳар дорам, ду хоҳар дорам, як ҷиан дорам. ман бисёр хушбахт ҳис мекунам. ман мақсади худам ба мериситаги одам мақсад гузоштам, ҳамун кора то охша мебарам ва иншоаллоҳ ба тоҷикистони азизамо хизмат мекунам. лоиҳаи мазкур бо ҳамдастии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд амалӣ мешавад. сарпарасти кулли лоиҳа ширкати Тисел. Являясь европейской компанией и уважая местные традиции, мы относимся серьезно к вашему бизнесу, независимо от его размера. Вы работаете на себя, мы ценим вас и ваше дело. Мы создаем большие возможности для малого бизнеса. Тисел предоставляет надежную связь, посекундную тарификацию, абсолютно бесплатную связь внутри корпоративной группы. Раньше открытие корпоративной группы было делом хлопотным, но с Тисел все меняется к лучшему. Теперь вы можете легко создать корпоративную группу и также легко включать в нее своих сотрудников и партнеров по бизнесу. К вашим услугам индивидуальное обслуживание и отдельная справочная служба. Все больше успешных людей выбирают выгодные корпоративные предложения от Тисел. Присоединяйтесь. Тисел.
выгодней, чем когда-либо. мухторхон валиев яке аз дӯстони наздики умедҷон мебошад. онҳо на танҳо дӯст, балки хаткардаи як синф низ ҳастанд. дӯстии онҳо аз давраи мактабӣ ки беш аз 15 солро ташкил медиҳад оғоз ёфтааст ва то имрӯз идома дорад. мухторхон дӯсти умедҷон низ 5 сол мешавад ки бо соҳибкорӣ машғул аст. умедҷон дӯсти наздики мо мебошад. мо дар як маҳалла калон шудем ва дар як мактаб хондем. то синфи 11 баробар хондем ва ҳамин хел шуд ки умедҷон به университет یعنی داخل شد به دیگر университет به دیگر университет. یعنی تا حالا ما در یک جا مثال خیلی که ما خوجنده آش میخوریم آش میشد مثال همه خیلی جاها میریم یک با یک دیگر مثال صحبت میکنیم. بسیار دوستی یک چه میگه آدمی دلکشاد همه در دلش چیکی نباشد مثلا یک اونجا رفتش نیم همین دلش یک میکند که مثلا ما همین خیلی کار کردنی همین خیلی میشد گفته از ما هم مثال مصلحت میپرسد همین بچه خیلی خوب یکی بچه تست کار میکند لیکن جان خیلی که از گفتیم در وقتی مکتب هم یک فرقیتش بود که از دیگر همسنفام مثال بسیار در پیش بود مثلا دانشی نقص داشت. مثال ما دیگر بچه هم یک وقتی ها میشد که وقتی همه کاری همه وای نیستاسی کنندیم از امیدجان میبرداشتن یک کار خفید می تا آخرش میبرد بچه. از همین من میدونم که فهمیشی من کردی یک کار خفت میکند از عهده تجارت میبرد. муҳиддинов умед чанд сол инҷониб дар шаҳри хуҷанд маркази хизматрасонии компютерӣ кушодааст. ӯ дар ин ҷо бо танзими тӯю маърака ва дигар чорабиниҳои ҷашнӣ машғул мебошад. умедҷон дар соҳаи наворбардорӣ ва танзими тӯю маърака собиқаи кории тӯлонӣ дорад. аз хурдӣ ман бисёр ҳамин наворбардорию танзимгариро дӯст медоштам. барои ҳамин касби худамро ба ҳамин равона карда истода шавқи худамро ба ҳамин касбам خیلی نظری اساسی رو گرفته ایستاده همین کسب رو انتخاب کرده کار کرده ایستادم. پس از شنیدن اعلان کاستینگ کامیابی من بیزنس لویی خودم رو پیشنهاد نموده به کمپانی آروان اشتراکچی کاستینگ کامیابی گردیده. حالا باشد میخوام کشاده نمودنی برای افشوراهای میوگی رو در خوجند به راه مانده ایستاده فعالیتی صاحبکارم رو به راه مانم. خب از خانم ما تصمیم گرفتیم در چهارچوبه لایحه کامیابی با شما از نزدیک شناس شویم و اوایل احوال اویلوی و عموما یاری دوستان شما معلومات پیدا کرده باشیم. من در حال دومی فرزند باشم. پیش از من خواهرم. پدری من در مهندس در میگفتم کار میکنم. مادری من باشه آموزگار در مکتب در همچنان آموزگار درس میدهم. این زمان در کجا تحصیل میکنید؟ این زمان در دانشگاه پرداختی دانشگاه تخمک تاجیکستان در کورس 2 در فاکولته مهندسی و انرژتیک تحصیل کرده استادم. عموما در زندگی شما پول چه اهمیت دارد؟ در زندگی بی پول ممکن گفتم که زندگی کردن ممکنه خیلی که ما هر یک برای هر یک یگان کار کردن ما مبلغ لازم است. مثلا میگم برای فعالیت سر کردن ما مبلغ رو لازم. در حیات شخصی من پول البته رول کلان میبازه. اول من از به فکرم خوردی میخواستم که برای این خودی و ما خلق ما خدمت کنم. با کسب انتخاب کردن صاحبکاری من دارم میباشد که میخوام همین چون کمتر باشدم که برای وای صاحبکاری برای یگان آدم رو فایده رساندن خدمت نمایم. یگان مهنت خود رو دریغ نداشته بهره بهبودی وطنمون خدمت کنم. میخواستم که اساسا با این صاحبکاری و ساختنی وای گرمخانه مشغول شده کمتر باشد هم
нархҳои ҳамин вайро помидору бодрингро камтар намоянд дар бозори худамон. Расидан ба мақсади худ чикор бояд кард? барои расидан ба мақсади худ албатта бояд бисёр меҳнат кунад. Он чи лоиҳае ки чи вай дорад, лоиҳае ки плане ки худ дорад, бояд бе ягон мамонеъ меҳнат кунад. шаб вақтҳо мешавад ки хоб нарафта, барои ваи худ расидани ба мақсади худ бояд ҳар як одам меҳнат кунад. вохӯрии мо бо иштирокчии дигари лоиҳа ҳоҷиев Азизхон самимона ҷараён гирифт. мо мушоҳида кардем ки дар лоиҳаи комёбӣ шумо як нафари камгап ҳастед, дар зиндагиам шумо ҳамин нафари камгап ҳастед. Маслан мегирем, баъзе мисол дӯстон ҳаст ки ман тӯри чанд солси бо он дӯстӣ мекунам. Албатта бо одамоне ки ман навшинос ҳастам, албатта характери ман мехел аст ки то пурра ҳамон одамро вай накунам, нафаҳмам, муҳитба надаром, пурра ман вайка гавзнон када вайка наметавонам. вақте ки ман бо Азизхон аввалин бор дӯстӣ пайдо намудам, аввалин бор вохӯрдем, ӯ на он қадар бисёр сухан мекард. худаш хеле камгап буд. ман фикр мекардам ки бо ӯ ҳамчун як ҳамкурс, ҳамчун як дӯстӣ ҳамчун ҳамрадиф ошногӣ албатта пайдо мекунам ҳисоб мекардам. лекин фикр намекардам ки ӯ низ ҳамчун дӯст камгап аст. лекин дар муддати тӯлонӣ, дар муддати вақт албатта бо дӯстам бисёртар ҳамроҳ дар ягон ҷо сафар мекардем, дар як ҷо мехондем ва дар ин ҳолатҳо ӯ албатта он чӣ ки фикр мекард, фикр худро ба пуррагӣ равона мекард. бисёр ҳодисаҳои аҷоиб, шавқовар бисёр дар вақти донишҷӯи ман бисёр шуда буд. як рӯз имтиҳони аз маъмурият ба вуҷуд омада буд. дар он ҷо вақте ки билетро аз муаллим гирифтем, дар он ҷо савол дар бораи механизмҳои таҳвилӣ дар ҳаракатвараи электрикӣ буд ки аммо ба ин савол Азизхон тайёр набуд аст. ба фикрам ӯ аввал дар бораи умумии ҳамин мавзӯъ сухан ронду, лекин дар давомаш боз дигар суханҳои иловагӣ илова намуда мақсад аз мавзӯъ дур рафта ва гап дар бораи як шоир рафта, аз он шоир шеър хонд, ҳолонки мавзӯъ дар бораи энергетика буд ва дар имтиҳон хел ҳодисаҳои аҷоиб рух дода. мизоҷи арванд шавед, зеро дар вақти ҳамкорӣ бо мо шумо метавонед аз тамоми хизматрасониҳои молиявӣ истифода баред. фаъолияти мо чунин ба роҳ монда шудааст ки шумо тамоман вақти зиёд сарф намекунед. инак таваҷҷӯҳ намоед. ҳар як мизоҷи арванд имконияти истифодабарии системаҳои интиқоли маблағҳоро дорад. наздиконатон ба шумо пул фиристоданд. пас шумо метавонед як қисми онро барои пардохти қарз ва қисми дуюмашро бошад ба суратҳисоби амонатӣ гузоред. ҳамаи ин дар ҳудуди як бино, оддӣ ва қулай. мизоҷи муҳтарам, хуш омадед ба арванд. арванд, дастгирии мо дастоварди шумо. шиносоӣ бо оила, дӯсту рафиқ ва умуман ҳаёти шахсии аъзоёни лоиҳаи комёбӣ барои созандагони барномаи мо низ як андоза шавқовар буд, зеро то ин дам ҳаёти шахсии онҳо паси парда қарор дошт ва мо қолаби оддиро шикаста бароятон каме бошад ҳам оид ба ҳаёт ва фаъолияти аъзоёни лоиҳаи комёбӣ маълумоти мухтасар додем.